ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти вақтро аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Тиллофати Муҳаммад Сафар. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. холаҷон, маро барои шикастани як пиёла аз хона наронед. маро тағу янгам аз хона зада пеш мекунанд. охир шунида будем ки дар чанд вазифа кору фаъолият бурда ба қавле долга кору анҷом намедиҳед. ман аз кор баромадам раҷон. дар берун шишаҳои мошинама шикастиянд. рустам, ман ҳоло ҷавон ҳастам, 18 сола ҳастам. ман намехоҳам ба ин ҷавонӣ ба шавҳар барояму дар синни 18 солагӣ хонанишин шавам. бо Сабринаи Назри, душмани ашадиеду дар ягон маърака дучори ҳам оед, зуд якеатон тарки он ҷо месозед. як конверту чикор кунам? рустам аз аму корош намуд боз пранк аста. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи фарҳанги фароғатӣ рӯ ба рӯ. бо шумо будем Тиллофати Муҳаммад Сафар ва Рустам Азимӣ. дорухои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар. агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз дорухои бца, протеин ва генерҳои СОФСАВДО истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали Mehrob Pro нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. як саломи гарм баҳри шумо тамошобинони азиз ва подписчикони фаъоли мо. инак барномаи рӯбарӯ бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ. дар барномаи мо қарор доранд ки аз чеҳраҳои муваффақи телевизион, ки аз натоқони барҷаста, оне ки ҳамагон дар телевизионҳои кишвар, алихтараш дар телевизиони Душанбе HD чеҳраи зебояшро мебинед ва садояшро мешунавед. инак меҳмони барномаи рӯбарӯ ҳастанд. пеш аз ҳама Тиллофат шоеваро ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯем. ташаккури чӣ ҳол доред? даъвататон. ҳолам хуб, худо ба шукр ки дар ин рӯзҳои тобистон ҳама ба сайру гашту тамошо ва бо кори эҷодӣ. ташаккури зиёд. ман ба шумо шарти барномаро мефаҳмонам. барномаи мо аз саволҳо ва шартҳо иборат ҳастанд. тариқи ин лифофаҳое ки шумо мебинед, саволҳо ҷойгир ҳастанд ва агар саволе ки шуморо нороҳат мекунад, шумо ҳақ доред ки тариқи анамин оташгирён кунад сӯхта аз байн баред. агар саволе ки ба шумо писанд ҳаст, ба чашми тамошобини мо назар карда ба яке он посух гӯед. омодаед? омода ҳастам. розӣ ҳастед? розиам. пас шурӯъ мекунем. як лифофаро шумо мегиред, дигарашро ман. марҳамат. Xo'p. Bismillahirrahmanirrahim. من این سال یکم رو آتش میزنم. این سال با من خوش نامد و ناراحت کننده بود. با اجازت شما. البته тамошобинони азиз мо дар барнома касеро маҷбур намесозем ки саволҳоро посух гӯяд ва тилофатбоно нахостанд ки ба ин савол посух гӯянд, пас оташ мезанем. ин сир танҳо байни шумо монду ана ҳамон зажигалка, яъне ки аз байн бурдед ва ҳатто ман намедонам ки дар он ҷо чӣ навишта шуда буд. ташаккури зиёд. дӯстони шумо ҳама сарояндагону блогероанд. аз байни онҳо доред дӯстони намакшиносе ки дар пастиву баландиятон бо шумо ҳамрозанд. албатта ки дӯстони ман ҳам сарояндагону ҳам блогерон ҳастанд ва ҳам журналистон дӯстони ман ҳастанд. дӯстони намакшинос бисёр дорам. худо ба шукр мегӯям ки яке аз онҳо намакшиносе ки аз хурдӣ тӯли 10 сол мо донишгоҳро мо мактабро якҷоя хондем дар як мактаб ва баъд аз таҳсили мактаб мо донишгоҳро ҳамроҳ рафтем, дохил шудем ба курси журналистика ва тӯли 5 сол боз дар он ҷо ҳамкурс будем. номаш Зарнигор аст ки дӯсти кӯдакиам аст. дар ҳама ғаму хурсандии онҳо ман ҳастам ва дар ҳама ғаму хурсандии мо духтари зебо ҳастанд. яъне дӯсти хурдиам ман метавонам ки ӯро гӯям.
ташаккур зиёд. ва биёед тамошобинони азиз лифофаи дигарро ман варақ мезанам ва мебинем боз чӣ саволе навишта шудааст. Тиллофат Шоева: шунида будем ки дар чанд вазифа кору фаъолият бурда ба қавле долга корро анҷом намедиҳед. бо чӣ сабабҳо тарки вазифа мекунед? тарки вазифа ман накардам. То ҳол тӯли чандин сол аст ки ман ҳам дар телевизион кору фаъолият мекунам ва ҳам дар ширкати мобилии Тоҷикистон тӯли 11 сол аст ки бале Z Mobile, ширкати бо нуфузи Z Mobile, мутахассиси шӯъбаи корпоративӣ, кор бо мизоҷони корпоративӣ. манзурам ин савол метавонед дар чӣ буд? чун шумо чеҳраи аввалини телевизиони Сафина будед ва якбора чӣ сабаб шуд ки онҷоро тарк кардед ва дигар телевизионро ёфтед? намехостам телевизиони Сафинаро тарк кардан, лекин аз сабабҳое ки ман дар ширкати мобилӣ кор мекунам, ҳамон вақту соате ки ман метавонистам дар телевизион, яъне ду корро якҷоя омехта кунам, натавонистам. вақте ки ман телевизиони душанбе омадам, устод Рафзода Суҳроб ба ман ҳамон реҷаи корие ки ман метавонам кор карда пешниҳод кардан ва ман тавонистам ду корро омехта кунам, яъне ҳам дар ширкати мобилӣ кор кунам ва ҳам дар телевизион. яъне рӯзҳои шанбе ва якшанбе ман дар телевизион ҳастам ва аз душанбе то ҷумъа дар ширкат кор мекунам. ва аз ин бармеояд ки бисёр ҳам духтари чусту чолок ҳастед ва дар ҳама кор даст занед, аз уташ мебароед. иншоалло. ташаккури зиёд. ва биёед бибинем чунин навишта шудааст. Бо Рач Ахмад занг зада гӯед ки ман ҳозир аз кор баромадам ва шишаҳои мошинамро касе зада шикастааст. Намедонам чӣ кор кунам, асабҳоям хело хароб аст ва ман дӯстам. Маслиҳат деҳ, чӣ кор кунам? Метавонед? пас занг занед, микрофонро баланд гузоред ва Аҳмад як дӯсте аст ки дар ҳама пастию баландии зиндагӣ ман соати 12, 1, 2, 3 шаб вақте кадом вақте набошад занг занем, ҳама вақт ба дастёри ҳама дӯстонаш меравад. ҳозир мебинем ана ҳамон дӯстии шуморо ки дар посух чӣ мегӯяд. Раҷ, салом алейкум. Алло, салом алейкум. ман аз кор баромадам, Раҷон. дар берун шишаҳои мошинама шикастиянд. ман намедонам чӣ кор кунам. ба касе занг мезанам, телефонамро намебардорад. чӣ кор кунам? рустам аз аму корош намод боз пранк аста. мо ба шумо занг мезанем дертар. саломат бошед. метавонед бо садои баланд? мегӯянд ки бо Сабринаи Назри душмани ашадиеду дар ягон маърака дучори ҳам оед, зуд якиатон тарки он ҷо месозед. рост аст? дар воқеъ шумо байни шумо ва байни Сабринаи Назри душманӣ пойдор аст ё ин ки на? ҳеҷ гоҳ набуд ва намешавад. иншоалло ман аз ин боварӣ комил дорам ки мо дӯстиамон аз давраҳои телевизиони Сафина, яъне тӯли 10 сол мешавад ки мо дӯст ҳастем, дугона ҳастем. аллакай мо апаву хоҳар шудаем ва ҳатто модаромон дӯстӣ мекунанд, яъне дар ҳама хурсандию ғаму чи модари ман меравад хонаи он касо, модари он кас хонаи мо мебиёянд. дӯстии мо шукргузорам аз худо ки чунин дӯстӣ дорем ва мо апаву хоҳар ҳастем. нохунро аз гӯшт ҷудо карда намешавад. ба ҳамин хотир байни мо дар ҳамин тӯли 10 сол бо сари баланд гуфта метавонам ки мо ҳатто баҳс кардагӣ нестем ягон вақт. метавонед баҳри исбот, яъне дар пеши чашми тамошобини мо ба Сабринаи Назри занг зада гӯед ки мардум овоза карданд ки гӯё байни ману ту душманӣ вуҷуд дорад. барои исбот метавонӣ ки ҳаминро ба мардум фаҳмонӣ ки мо душман нестем ва чун дар территорияи ман гӯед анамо нафарон истодаанд. салом Сабринаҷон азизам, метавонӣ гап зада?
байни мардум овоза шудааст ки ману ту душманӣ мекунем. аз ман ту ранҷидаӣ? аз ман ту ранҷидаӣ? ҳама хел овоза кардиян ки мо душмани ашадием. برای چی ما دشمن میشویم؟ ما را چند تا پیش خواستن گفتی گفتا دشمن کردن هم خیلی نتونستن. دوستیمون طولی 10 سال یگان بار ما بحث کردیم. رحمت سابرینا جان. ای پرانک بو جان. پرانک یک کانورت دو جان خالی رستمای رحمت جان رحمت тамошобинони азиз, ин буд посухи Сабринаи Назри бобати ҷангу душмании Тиллофат бо ӯ. не ки дар ҳақиқат исбот сохтанд ки байнашон дӯстӣ аст ва боре баҳс ё ки гапи нофаҳмо нагузаштааст. тамошобинони азиз, биёд лифофаҳо кам шуда истоданд ва ман интихоб мекунам ба фикрам. тасаввур кунед ки вақти барномаи ахбор аст, худо дар эфири мустақим тасаввур карда хабарро хонед. Пари матч. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти вақтро аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. дар студия Тиллофати Муҳаммад Сафар. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. аҳсан аммо фикр кардем ки дар воқеъ ахбори зиндаро баҳри тамошобин мехонанд ва исбот сохтанд ки аз уҳдааш низ баромаданд. намехонед? марҳамат, шумо ҳақ доред ки онро оташ занед ва аз байн баред. ҳар чӣ буд сӯхта хокистар гашт ва касе намедонад ки дар он ҷо чӣ навишта шуда буд. лифофаи дигарро ман варақ мезанам ва биёед мехонем чӣ навишта шудааст. тиллофат имрӯзҳо дар филмҳои кишвар бисёр чеҳраҳои телевизионро ба ҳамкорӣ ҷалб месозанд. раваду шуморо дар нақши келини суст тифлус даъват кунанд. розӣ мешавед? ва агар ҳа, порчае аз истеъдоди хеш қисса кунед. ба ман кадом нақшҳоеро ки пешниҳод менамоянд, ман кӯшиш мекунам ки аз уҳдааш бароям ва дар чанд филмҳо ман нақш офаридам ва боварӣ дорам ки аз уҳдааш мебароям. пас метавонед шумо нақши келини сустифлусро баҳри ҳамин тамошобини фаъоли мо иҷро созед. холаҷон, маро барои шикастани як пиёла аз хона наронед. маро тағо янгам аз хона зада пеш мекунанд. охир ман сағирам. хоки поятон шавам. модарҷон, маро пеш накунед. дар ҳақиқат нақши келини анами суст иродаро тавонистанд дар анами рафти барномаи рӯбарӯ бозанд ва фикр мекунам ки агар коргардонҳо барномаи моро тамошо кунанд дар нақши марказии филм даъват хоҳанд кард ва интихоби лифофаи дигар аз ҷониби ин кас мешавад. марҳамат. ду савол аст дар ин ҷо. шарт нақши ду ошиқ. оҳо, беҳтарин. яке шумо, дигаре ман ва мебинем ки дар ин шарт ки аз уҳдаи нақш мебарояд. ҳарчанд исбот месозам, ту короб ва имрӯзу фарду гузошта намемонӣ ки модарам ба хонаатон хостгорӣ ояд. чӣ магар писандат нестам ё ки лоиқат нестам? чаро ишқи маро қабул намесозӣ? чаро намегузорӣ ки мо зудтар издивоҷ кунем? рустам, ман ҳоло ҷавон ҳастам.
18 сола ҳастам. Ман намехоҳам ба ин ҷавонӣ ба шавҳар бароям мо дар синни 18 солагӣ хонанишин шавам. Маро дуруст фаҳм. Ман бояд ҷавониамро ширино гуворо гузаронам. пас ихтиёр дорӣ, гаштан гир. Ташаккур. Ин буд шарти ду ошиқ ва мо аз удаш низ баромадем. Савол чунин аст: зебогиятон хироҷи як мамлакат аст. Барои дили чунин парипайкаро ёфтан ҷавони талабгор бояд чӣ корро анҷом диҳад? Рустам, ҳоҷат ба ин нест. Ман хушбахт ҳастам, шукргузор ҳастам аз ин ва кору фаъолият мекунам. Аз ин зиндагие ки дорам қаноатманд ҳастам. аҳсан. Ва посухи дурустро мо аз Тиллофатбону шунидем ва биёед конверти дигарро шумо мегиред ва бо ҳамин барномаро анҷом медиҳед. мегӯянд ки агар Тиллофат як рӯз ба салон красотӣ наравад, яъне ба кошонаи ҳусн наравад, хобаш намебарад. Магар зебогии шумо аз кошонаи ҳусн вобаста аст? бале, зебоиро бояд дучанд кард. ҳар як зан ба кошонаи ҳусн меравад ва ман низ меравам ва пеш аз он ки пеш аз пахши барномаи иттилоотии вақт низ ман худам ороиш медиҳам худамро ва вақте ки ман ба ширкат кор меравам одиёна ман метавонам бе ҳамон ороиши рӯй ба кор равам. Наметарсам. яъне аз ин бармеояд ки 24 соат умри шумо дар кошонаи ҳусн намегузарад. Не. ташаккури зиёд. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо яке аз чеҳраҳои муваффақи албатта телевизион, чеҳраи фарҳангӣ ва яке аз натоқони бисёрам машҳуру хушсухану хушгуфтор Тиллофатбону. ба ҳама тамошобинон таманно мекунам ки дар ватанамон сулҳу оромӣ бошад ва ҳама кору фаъолият кунанд ва ҳозир ки вақти беморӣ аст худ ва наздиконашонро эҳтиёт кунанд ва ба ҳама сеҳатӣ орзумандам. Тиллофат, як чизи дигар аз ёдам наравад ва анҷоми барнома аст ва ман мехоҳам ки шумо худро дар ахбори Тоҷикистон неву балки дар барномаи рӯбарӯ барои тамошобин хайрухушро анҷом диҳед. Хайрухуш ба тарзи ахбор. албатта. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи фарҳанги фароғатӣ рӯбарӯ. Бо шумо будем Тиллофати Муҳаммадсафар ва Рустам Азимӣ. хайр, сеҳатманду пирӯз бошед. пайгири барномаҳои мо буданро фаромӯш насозед.